Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот, бародарони аҳли дини ислом аз шаҳри Санкт Петербург, Москва, Қазоқистон рафтем, омадем. Ҳозир ин бародароро овардем. Шери нар, чӣ хел гузаштӣ? Чӣ туҳфат кардам, брат? Номероро айҷо гирифтӣ, брат? Салому алайкум, бародар. Салому алайкум. Салому алайкум, мардуми ғариб. Хай, мо ами аз шаҳри Питер ва Қазоқистон рафтем ва Москва, соқ саломат омадем. Иншоалло, Қуръонро гирифтем, соқ саломат расидем. Ҳамаш 100%. Раҳмати Худо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Чӣ хел гузашти, бародар? Алҳамдулиллоҳ. Камбудӣ ягон чи ҳастай? 100%. Рафтем, омадем соқ саломат. Худованд нигаҳдор боша. Шумо чӣ хел гузашти, бародаро? Номероро айҷо гирифтем, бародар? Шумо айҷо гирифтед номероро? Худованд нигаҳдортон бошам, бародарон. Як чиз дигар, не ки ҳамин ришошона пас кунанд, ки дар граница ғам медиҳанд, телефоношонро бигиранд. Бародаро, Алло нигаҳдортон боша. Аз имрӯз иборатан кадоме занг мезанад, Таганрогская, дом 6, соле ҳиҷома, як ҳиҷома подарка мешава. Ҳамон одаме ки занг мезанад, қатъи мо мерава. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Номероро менависем, дар хати алоқаем. Худо ҳофиз.